Кубинем. Оҳ, мошоалло, беҳтарин об омадеста. Омадгоҳи дарвозада бо як тай дига об аста. Ова дидем, чӣ хеле давлениш. Об, свет ҳаст. Салому алейкум, дӯстон, бародарони азиз ва апа, хоҳарони гиромӣ. Иншоалло, ки хуб ҳастен. Ина бо кораи мо хуб шуд. Чӣ хеле ки мебинем, мо дар Зарафшон қарор дорем. Имрӯз хостам, ки як хонаи арзон пешкаши шумо кунам. Кадомед ки хона харен, лайкҳои худтонро бигзоред. Чӣ хеле ки иҷаро мебинед, бозори Зарафшонае ва онао боло, ай тарафи масҷиди Мехкалон мемодагӣ роҳ аст ва инаи поёнаш аз тарафи Ҳисор мемодагӣ дарвоза айсмия ва инаи бозорчаи Зарафшон. Инаи доморо дидем. Ҳамин доморо, чӣ хеле ки мебинем, дар пушти ҳамин домо як хонаи заминӣ ҳаста. Қариби адиро метавон, наметавон, қариби адирода заминӣ хона ҳаста, арзон. Ба ҳамин хотир, кадоме ки харидор бошед, хонахар бошед, хонаи хубе ай даст надиҳед. Гову молам карда мешавад, бародарони азиз. Кадоме ки гову мол кардани завқ доред, метавонед, ки гову мол кунед. Инаи роҳи пеши таксиёшоне. Пеши таксиёшон майда майда меой, ҳамин таксиё мешинӣ, мезанӣ, меравӣ. Ҳамин пеши таксиё то пеши хонара 1,5 километр ё 2 километре. Таксиё 3 сум мебаранд ба он пеши остановкара. Ай пеши остановка боло бирай то хоната, мақсад, общий 10 сум метиҳӣ. Рафтем. Азиз, расидем анами хонае. Кадоме ки лайкотонро намонде, лайкотонро бизанед. Хонахаро ва хонаи арзон пешниҳоди шумо кардастам. Ба ҳамин хотир то охир бо мо бимонед. Медурем, съёмка мекунем, нарх набоша ахирда мегем ва номерошо намемонем, метавонед, ки занг бизанед. Хоб, чорякарон, хонаи 325, деҳаи Амрувон. Чӣ хеле ки мебинед, бовар ки, адирои баланд баланди, баландам нестане, ки савдоги бинед, боду ҳаворо бинед, бовар кунед, роҳат мекунед. Хоб, бисмилло мекунем, медуроем ҳавлӣ. Ҳавлишон дуромадем. Беҳтарин гули калон ва олича. Мана, чӣ гунае ки мебинед, ҳавлинае. Ҳавлиншона, кадоме ки хонаро мехарам, саг қадиш подарка. Ва инеса мерем, иш зардолу, иш олича, фикрам ки намедонам. Чӣ гунае ки гуфтам, ҳавлин 4 сотиқ замин аст. Хоб, хонаро нишон медиҳем, баъд ҳавлина, баъд мондагиша нишон медиҳем. Уса алоҳхона, анҷумхонашон, ҳамаша нишон медиҳем. Хулоса, то охир бо мо бимонед, тамошо кунед, лайкҳои худтонро бизанед ва кадоме ки хонахар ҳасте, марҳамат кунад, занг бизанад номерошонда. Хоб, ана ин медуроем хонаи мобайн. Чӣ гунае ки мебинед, ремонти фасон, замонавӣ. Ин ҳамин чизое ки мебинед, ба ҳамин чизи чораш фурӯхта мешавад, бародарони азиз. Чизе ки дар съёмка мебинед, ҳамон чизо хати меоен, харидорӣ мекунед, савдо мекунед. Ва мегзарем ба дуюм хонаш. Хонаро ремонти замонавӣ. Хонаҳо 5 ба 3-анд, 5 ба 3 гуфтам, 5 ба 3-анд. Хоб, мегзарем ба сеюм хонаш. Сеюм хонаш. Хонаҳо ҳамаш якай, 5 ба 3-анд, фақат ишам бо ремонтҳои замонавӣ. Чӣ гунае ки мебинед. Ва ремонтҳои замонавӣ. Ва ина иҷа калидор шай. Иҷа калидор шай. Чӣ хеле ки мебинед, калидори дарози хушрӯ ва ҳамин чизи чораш, бародарони азиз, фурӯхта мешавад. Қолин пулин ҳамаш хати. Ва усш кухони ҳастай ва баня ҳастай. Ҳозир медонем, нишонтон метем. Одам зангирай, камакак изо мекаша гап зана. Бародари азиз, чанд сол шид, бародар, гаймарти? 1,5 сол. 1,5 сол шид. Марҳамат, результат ҳаст? Бале. Лечение гайморит ба доруҳои гиёҳӣ. Бародарои азиз, бо диққат гӯш кунед, баъд сохранить кунед, роиш кунед. Ҳамаи бародаро, алҳамдулилло, пеши мо лечение гайморит омадагиянд. Бародаро, апаву харо, муроҷиат кунед, ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. Дӯстони азиз, яке аз нишонҳои гайморит чия? Якум, пешонӣ дар мекунад, дуюм, чишмот дар мекунанд, сеюм, раҳи нафаскашид қинай и чорум, тез тез грипп мешавад. Бародарои азиз, кадомое ки ай ҳамин нишонаҳо доре, метавонед ки муроҷиат кунед. Лечение гайморит ба доруҳои гиёҳӣ, бе шприц, бе шланг, бе азоб. Просто занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо иншааллоҳ дар хизмати шумоем. Лечение гайморит ба доруҳои гиёҳӣ дар шаҳри Москва, метро Беломорский. Метавонед ки, бародаро, апаву харо, муроҷиат кунед, иншааллоҳ дар хизмати шумоем. Бародарони азиз, медроем ба ҳамомаш, яъне ки баня. Хоб, бародарони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ина баняш, дар видео чизе дидесен, анами хеле. Бародарони азиз, ҳамаи чизҳо места, қатъи кателак мателакаш фурӯхта мешавад. Марҳамат, бародарони азиз, иҷа баня ҳастай ва ина иҷа мегардем, рост мерем ба кухонӣ. Ина, бародарони азиз, кухонӣ. Кухониам ҳамчунин ранги ҳамун хонаҳо, 5 ба 3. Бародарони азиз, шумо метавонед ки бигиред, ҳамира хона кунед, кухонитонро ягон сини дига кунед, ӯ параи ҳами чида кунед, хонада кунед, ё ки пеши ҳавлинда, ё ки ино пушта ҷо ҳаста, метавонед ки хати дар кунед, ай пуш кунед, мақсад, кухонитонро я як хона кунед, бо як хонаи зиндагӣ мекардагӣ. Кадомеш семьяш калона, метавонад ки бо хона кунад, қатъӣ мешавад чор хона, чор дар хона. Хоб, бародари азиз, чӣ хеле ки мебинед, телевизор нестай ва кондитсионер, холодильник, инаи кухонный гарнитур ва фикрам ки аниқ нестай, мақсад, мемонад ки мебаранаш хати ҳамин телевизор. Телевизорро мебаранд ё намедонам, мебаранд, намебаранд, номаълум. Мақсад, кондитсионер, холодильник фурӯхта мешавад хати нами чизи чора. Ва инҷа чӣ хеле ки мебинед, бинем, оҳ, мошоалло, беҳтарин об омадеста, чӣ хеле ки диден. Як чизи дига мехоҳам ки нишонатон бутам, бародарони азиз. О, диден, чӣ хеле давлениш, об, свет ҳаст. Як ҷои дига монда, ҳамрам хостам ки нишонатон бутам, бародарони азиз, тамошо кунед. Кадоми хомахар аста, рӯиш кунед. Инаҷа чӣ хеле ки мебинед, тапчанай гуфта будам. Инаи дурун медроем, инаи кухоняи пара, инаи дурун бо мешава анҷомхона, яъне ки аловхона. Метавонед ки инамиҷа кухонӣ кунед, фаҳмидем, бародарон? Кухонитонро бикушонед, инҷа як кухонӣ кунед, инҷа ремонча кунед, кухонӣ кунед. Ва инаҷа чӣ хеле ки мебинед, анҷомхона гуфта будам ку, аловхона, ҳезумхона, пушти хона. Чӣ хеле ки мебинед, инақа пушти хонатон анҷомхона ҳаста. Аю парарам ҳастай, болияш хонача дига кардагиам, хонаи намедонам, марғое чи ба чи. Намиҷа нишонтон бетам, бародарони азиз. Иҷа гузаштем, даромадем иҷа. Чӣ гунае ки мебинем, бо як тегдони дига иҷа тобистона барои боду ҳавои тоза нон мепазӣ. Авҷа нишонтон додам, ӯ зимистона мешавад. Ва инаҷа чӣ хеле ки гуфта будам, ҳоҷатхона мекананд, кандагӣ, метавонед ки бисозед, соз кунед ҳоҷатхонатонро. Ва инаҷа чӣ хеле ки гуфта будам, иҷа Як ҷои дига ҳаста, ина инҷа намедонам, кадом хонаи индук буд, чӣ буд. Хуб, хулоса, чӣ хеле ки дидем, бародарони азиз, инами хеле ва ини сеткаро диден, ҳамихе хати заминӣ ҳами хонае. Даромадгоҳи дарвозада бо як таи дига оваста. Э, бародарони азиз, дига аида хонаи арзон меёбем? Ина ҳамаша нишонтон додум. Боду ҳавои тоза, гову мол без проблема метавонем бикунем. Инҷа фақат ҷои гову молкуние. Нархи хона, бародарони азиз, қатъи ҳамн чизи чора, чӣ хеле ки гуфта будем, фурӯхта мешавад 300 000. Номеро дар рӯи экран мебурояд, номеро дар занг бизанед, қатъишон гап занед.